салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои беҳтарине мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ва навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳои ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ёин ки иморо он карда метавонед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯши мои Hyundai Sonata мебошад ки соли бароришаш 2013, объем мотор 2, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пейдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Мотор, коробка, хадаҳои 100%, кузов тоза, задагӣ ва пишен надорад. қарор дорад ин мошин дар кони бодом. нархи мошин 110 000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 716 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 926 43 86 85. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. Дая мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 2002, объем мотор 2, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пейдашаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯши мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудия, задагӣ, пусидагӣ надорад, харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 36 000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 234 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 905 06 00 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мои Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1994, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка пейдашаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. нархи охиршаи мошин 100%. биёбин маъқул шид биги бра. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 17 500 сомонӣ ба рубли зира гардонем 114 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 11 00 61. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои Kia Rio мебошад ки соли бароришаш 2018, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка пейдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар Душанбе як ҳафта пеш овардагием. Kia Rio 2018 автомат, объем 1.6, абагреф сидени, абагреф рул, задагӣ нест. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 105 000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 684 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 929 67 17 24. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои Lexus RS мебошад ки соли бароришаш 2007, объем мотор 35, сӯзишвориш бензин, коробка пейдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин 100% Lexus RS 2007, балоно нав, ҳуҷҷатҳо то охири солай. нархи охирша дига арзон намешавад. қарор дорад ин мошин дар Гисар. нархи мошин 100 000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 651 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 86 20 12. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои Honda Accord мебошад ки соли бароришаш 2004, объем мотор 2.4, сӯзишвориш бензин, коробка пейдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. Honda Accord 2004 японка, абагреф сидени, кожни салон. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55 000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 358 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 69 12 12. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои Hyundai Sonata мебошад ки соли бароришаш 2008, объем мотор 2, сӯзишвориш газ, коробка пейдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ, як даст гаштагиай 6-7 моҳ, ҳуҷҷати солона дорад, бе камбудиай, задагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 51 000 сомонӣ ба рубли зира гардонем 332 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 911 11 12 24. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
Автомошини фурӯшимои Kia Optima мебошад, ки соли барори 2013 абиёи мотор DV4 сӯзишвориш бензин, коробка пейдашаш автомат дар ҳамҷосои мошинкитаси рошно Kia Optima мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Люкс старт-стоп 4 баллона, мошин ягон дард надорад, савдо дар назди мошин қарор дорад. Ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 91 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 593 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 990 00 52. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳаштум мошини фурӯшимои Toyota Camry мебошад, ки соли барори 2009 абиёи мотор DV4 сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдачаш автомат дар ҳамҷосои мошинфта аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кожини салон, обогрев сидений, лифт, мултирул, монитор, патроник қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 100 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 651 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 88 14 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. наҳум мошини фурӯшимои Mercedes Benz E-Class мебошад, ки соли барори 2007 абиёи мотор DV8 сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдашаш автомат дар ҳамҷосои мошинфта аст. ҳолат вагон ҳуҷҷат 1 сола, краскаш завод, кондитсионер кор мекунад. хулас мошин беҳтарина тозаака иваз мешавад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 100 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 651 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 93 01 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳум мошини фурӯшимои ВАЗ 2107 мебошад, ки соли барори 2004 абиёи мотор 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка пейдашаш механика дар ҳамҷосои мошинфта аст. мошин 100% кленти конкрет мебошад, бо чақчақ мешавад. илтимос беҳуда занг назанед, камбудӣ надорад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 98 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 903 14 16 16. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши Opel Zafira мебошад, ки соли барори 6999 абиёи мотор 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка пейдашаш механика дар ҳамҷосои мошинфта аст. Zafira соли барори 6999 мотор 1.6 16 клапана, бензини холӣ, расход 8 литр 100 км да. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 34 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 221 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 939 50 50 95. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои Mercedes Benz E-Class мебошад, ки соли барори 2002 абиёи мотор DV2 сӯзишвориш дизел, коробка пейдашаш механика дар ҳамҷосои мошинфта аст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудӣ аст, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 56 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 365 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 21 41 76. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши Opel Zafira мебошад, ки соли барори 2006 абиёи мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдашаш механика дар ҳамҷосои мошинфта аст. Opel Zafira вагон ҳуҷҷатош 1 сола, танировка 1 сола, мотор 1.8 16 бе ванус, Opel Navarot ҳама чиз кор мекунад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 83 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 540 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 47 48 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Mercedes Benz мебошад, ки соли барори 2000 абиёи мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка пейдашаш автомат дар ҳамҷосои мошинфта аст. гази Euro 4 танировка Texas Motor то августи 2022 алиш фақат ба Camry ё E-Classҳои 2007-2009. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 74 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 482 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 98 50 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
15 ماشین فروشی موپل رجی میباشد که سالی برای 6999 ابیو موتور 1.6 سوزیچ بنزین коробка پیداشش مکانیکا در همجا صاحب ماشین گفته است موتور коробка خدای کوزو 100% кондитсионер электропакет ماشین بنزین خالی قطعی گشتگی سودا در نزد ماشین سروشنا قرار دارد. این ماشین در شهر دوشنبه نرخ ماشین 40000 سومانی بر روبل زیرا گردانیم 260000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 911 20 70 00. معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.